дар ноҳияи шаҳри Нав бахшида ба даъвати баҳории ҷавонон чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссарияти ҳарбӣ, падару модарон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст. фаромӯш набояд кард ки ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида, иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат ва амнияти кишвар сайқал медиҳанд. ҳамчунин қайд карда шуд ки хизмати ҷавонмардон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон оромиву осоиштагии ватанро ҳифз намуданд. ин қарзи ҳар як шахси ба ору номус мебошад. бояд қайд кард ки айни ҳол наздик ба 500 нафар ҷавонони ноҳияи шаҳри Нав дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзу буми кишвар қарзи модар ватанро адо менамоянд. дар охири чорабинӣ баҳри болидахотирии ҳозирин аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри Нав як барномаи консертӣ ки он аз шеъру суруди ватандӯстона ва намоишҳои ҷолибу рангин иборат буд, пешкаши навазкарон гардониданд. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз ноҳияи шаҳри Нав барои барномаи иттилооти Навид.